ассалому алайкум тамошобинони азиз. Ин видео барои он шахсоне ки дар ҷустуҷӯи даромади иловагӣ ва ё ки асосӣ ҳастанд. Дар лоиҳаи мо фарқ надорад шумо мард ҳастед, зан ҳастед, хонашин ҳастед, студент ҳастед, коргари ягон корхона ҳастед. Ин чизҳо тамоман фарқ надорад. Дар лоиҳаи мо шумо метавонед ки тариқи як телефон бизнеси шахсии худатонро қонунӣ пеш баред ва мо бо шумо имрӯз дар бораи ширкат суҳбат мекунем. Ширкати Faberlic худаш российский ширкат аст ва дар шаҳри Москва заводҳои шахсии худашро дорад. Зиёда аз 25 сол мешавад ки дар бозори ҷаҳон вуҷуд дорад. Зиёда аз 15 сол мешавад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қонунӣ кор мекунад ва тамоми бизнеси мо қонунӣ аст, тамоми даромадҳои мо қонунӣ аст. Яъне ки ин нишонаи он аст ки ширкати мо ширкати боваринок аст. Яъне 25 сол дар бозори ҷаҳон будан ин кори осон нестай ва ширкати Faberlic бошад ин хел ширкат нестай ки имрӯз ҳастаю пагоҳ нестай. Яъне ки ширкати мо боваринок аст. Барои ҳамин мо метавонем ки бисёрсолаҳои худро ба бисёрсолаҳо кати ширкати Faberlic ҳамкорӣ карда бизнеси шахсии худамона пеш барем. Компанияи Faberlic зиёда аз 10,000 намуди маҳсулот дорад. Яъне ки гӯем ки ин аз гигиенаи шахсӣ сар карда шампуну, собуну, зубнои пастау, зубнои щёткау, парфюмерияҳои ҳар гуна ва гӯем ки маҳсулотҳо барои тозагии хона, ҳар гуна айнаҳо, махлулҳо барои тозагии плитаву духовкаву ва ғайра. Барои саломатӣ ҳар гуна витаминҳо вуҷуд дорад дар компанияи мо. Компанияи мо сертификати ҳалол дорад ва тамоми маҳсулотҳояш, яъне ки ҳар гуна маҳсулотҳои шубҳаноку аз равғану пӯсти хук тамоман истифода намебаранд ва ин яке аз фахртарин тарафи компанияи мо аст ки мо хеле фахр мекунем ва дорои ҳар гуна сертификатҳои сифати ҷаҳонӣ ҳастем, сертификати GMP ва ғайра ва ҳоказо. Ва компанияи мо аллакай ҳамин қадр сол мешавад ки қонунӣ кори худро пеш бурда истодааст ва маҳсулотҳои мо хеле нархҳои дастрас доранд. Яъне ки ин нишонаи он аст ки ҳар як одаме ки мебиёяд ба бизнеси мо метавонад ки бемалол маҳсулотҳои лозимаи худашро барои худаш харидорӣ карда тавонад. Яъне ки агар маҳсулот қимат бошад, на ҳама харидорӣ карда метавонад, пешравии бизнес қиин мешавад. Яъне вақте ки шумо бизнесатонро сар мекунед, шумо ба кор кардан беҳад осон мешавад, барое ки маҳсулотҳои мардум дӯст медорад, мешиносад, сифаташ маъқул аст, нархаш маъқул аст ва ҳар як шахс харидорӣ карда метавонад ва ан ҳамин хел пешравии бизнеси шумо хеле осон мегардад.